Салом мефиристам ба бинандаи азизи Радиои Озодӣ ва ба ҳамаи онҳое, ки ин лаҳзаҳо мунтазири оғози пахши мустақим ва тақдими хабарҳои тоза аз Озодӣ Видео, канали мо дар Ютуб буданд. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам. Дар ибтидои боз як ҳафтаи тоза дар канори шумо бо хабарҳои тоза аз Тоҷикистону ҷаҳон. Имрӯз душанбе, 20 май аст ва фикр мекунам, рӯзатон хуб оғоз шуда бошад ва умедворам, ҳар куҷои дунё ки ҳастед, сиҳату саломат бошед ва чун ҳамеша вафодор ба Радиои Озодӣ. Хабарҳои зиёд дорем, чун ҳамеша, ва қабл аз он ки ба хабарҳо таваҷҷӯҳ кунем, нахуст аз боду ҳаво мегӯем. Имрӯз дар Прага боз борон меборад ва гармӣ дар давоми рӯз 17 дараҷаро ташкил хоҳад дод. Дар Москав, пойтахти Русия, ҳаво офтобист ва то 21 дараҷа гарм мешавад. Дар Санкт Петербург ҳаво абрист, аммо дар ҷараёни рӯз то 22 дараҷа гарм хоҳад буд. Хуб, дар Душанбе ҳавои офтобиву бебориш дар назар аст ва интизор меравад, ки рӯзона ҳароратсанҷ 30 дараҷа гармиро нишон бидиҳад. Вазорати адлияи Тоҷикистон ошӯб дар зиндони Кирпичнии шаҳри Ваҳдатро, ки шоми дирӯз рух дод, тасдиқ кард. Мақомот гуфтанд, дар ин ҳодиса се маъмури зиндон ба қатл расида, дар байни маҳбусон низ талафоти ҷонӣ ҳаст, вале рақами мушаххасеро наоварданд. Вазорати адлия назорати зиндонҳоро ба ӯҳда дорад. Расонаҳои мухолифини тоҷик дар хориҷа бо такя ба манобеи худ навиштанд, ки теъдоди кушташудаҳо дар миёни маҳбусон хеле зиёд аст. Онҳо гуфтанд, ба зиндониҳое чун Заид Саидов, ки дар маҳбаси маъруф ба Кирпични нигаҳдорӣ мешуданд, осеб нарасидааст. Изҳороти расмии Вазорати адлияи Тоҷикистон дар бораи ошӯб дар маҳбаси шаҳри Ваҳдат субҳи 20 май дастраси Радиои Озодӣ шуд. Бино ба он, ошӯб дар ин муассисаи ислоҳӣ соати 8:30 шаби 19 май иттифоқ афтодааст. 30 маҳбуси ба қавли мақомот хатарнок, ки бо ҷурми пайравӣ аз гурӯҳи тундрави Давлати Исломӣ маҳкум шуданд, бо корд ва ашёи дигари тезу буранда се нозири муассисаро гаравгон гирифта, ба қатл расониданд ва хостанд фирор намоянд. Ба қавли мақомот, онҳо шарт гузоштаанд, ки аз маҳбас озод карда шаванд. Дар ҳоле ки феълан тасдиқи дурустии иттилоъ аз манобеи мустақил имконпазир нест, мақомот шумораи кушташудаҳоро аз ҳисоби зиндониён ошкор накарданд. Ҳамчунин маълум нест, чанд нафар аз онҳо захмӣ шуданд. Шумораи маҷрӯҳон аз тарафи маъмурони зиндон ҳам дақиқ нест. Вазорати адлия мегӯяд, ҳоло вазъият дар муассисаи мазкур мӯътадил буда, пурра таҳти назорат аст ва таҳқиқи қазия аз тарафи мақомоти тафтишотӣ идома дорад. Бино ба иттилои манобеи гуногун, дар зиндони Кирпични дар шаҳри Ваҳдат ҳудуди 1500 маҳбус нигаҳдорӣ мешавад. Маъмулан мақомоти Тоҷикистон иттилоъ дар бораи ошӯб ва талафоти онро то ҳадди мумкин пинҳон медоранд. Онҳо дар бораи ошӯби соли гузашта дар зиндони шаҳри Хуҷанд низ тақрибан як моҳ ҳеҷ хабар надода буданд, то замоне ки вазири умури хориҷии Тоҷикистон ба Брюссел рафт ва дар як нишасти матбуотӣ маҷбур шуд дар ин бора ба суоли хабарнигорон посух бидиҳад. Зимнан, задухӯрд дар маҳбаси шаҳри Ваҳдат баъд аз ним соли ошӯби хунин дар зиндони рақами се Хуҷанд ба вуқӯъ пайваст. Дар ошӯби моҳи ноябри соли гузашта дар шимоли кишвар аз ҳисоби зиндониҳо ва маъмурони маҳбас беш аз 20 нафар кушта шуданд. Таҳқиқи ин ошӯбро гурӯҳи тафтишотии Додситонии кулли Тоҷикистон анҷом дод. 30 нафар аз зиндониҳо дубора дар курсии айбдорӣ нишастанд. Додгоҳ охири ҳафтаи гузашта ҳашт маъмури зиндони Хуҷандро барои саҳлангорӣ ва роҳ додан ба ошӯб маҳкум кард. Падари яке аз посбонҳои маҳкумшуда ба Радиои Озодӣ гуфт, маъмурони маҳбас ба 2,5 солии шартии зиндон маҳкум гардиданд. Айни замон хабаргузории Азия Плюс хабар додааст, ки нӯҳ маъмури зиндон барои саҳлангорӣ аз 2,5 то 4 солӣ ба зиндон ҳукм шуданд. Радиои Озодӣ барои дарёфти ҷузъиёт ба мақомоти интизомӣ ва додгоҳӣ муроҷиат кард ва мунтазири посух аст. Ва ҳамин гуна, бинандагони азиз, дар ҷараёни рӯз мо талош мекунем, ки тафсилотро аз ошӯби ахир дар зиндони Ваҳдат низ пешниҳоди шумо кунем. Аз ин хотир барномаҳои моро тамошо кунед. Вазорати умури дохилии Тоҷикистон чор нафарро бо гумони даст доштан дар сӯхтори гази моеъ дар хиёбони Айнӣ, яке аз кӯчаҳои марказии Душанбе, дастгир кардааст. Дар ин ҳодиса, ки шоми 18 май боис ба ҷароҳати шаш нафар шуд, раиси ширкати Васлсаноат Умед Тиллоев ва се зердасти ӯ Раҷабалӣ Бобоев, Абдуллобек Қурбоналиев ва Рустамҷон Самадов муттаҳам мебошанд. Додситонии шаҳри Душанбе ба зидди онҳо бар асоси се моддаи Кодекси ҷиноии Тоҷикистон: вайрон кардани қоидаҳои бехатарӣ, Суистифода аз мансаб ва хунукназарӣ парванда боз кардааст, ки аз ҷаримаву корҳои ислоҳӣ то 5 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. Бегоҳи 18 май дар маҳаллаи Гардиши фурудгоҳи Душанбе сӯхтори газ ба амал омад. Дар оғоз гуфта мешуд, ки лӯлаи газ таркидааст. Дафъатан баъди ҳодиса Вазорати умури дохилии Тоҷикистон дар иттилои расмӣ гуфт, касе осеб надидааст. Мақомоти вазорат рӯзи 19 май дар изҳороти дигар гуфтанд, сӯхтори газ дар чоҳҳои амудӣ рух дода, бар асари он шаш раҳгузар ҷароҳати сабук бардоштанд. Онҳоро ба бемористони рақами сеи пойтахт бурданд. Ба нақли мақомот, ҳодиса баъд аз он сар задааст, ки кормандони ширкати Васлсаноат масъулияти тоза кардани зарфи гази моеъро дар меҳмонхонаи Ҳилтони Душанбе ба ӯҳда гирифта, бо супориши раиси худ боқимондаи газро ба қубури партовҳо партофтанд. Ин амали онҳо боис ба олудагии газ бо обу оксиген ва сар задани сӯхтор гаштааст, омадааст дар изҳороти Вазорати корҳои дохилӣ. Ширкати Васлсаноат ба таъмир ва тоза кардани иншооти истеҳсоли хатарноки кимиёвӣ машғул мебошад. Сергей Шойгу, вазири дифои Русия, охири моҳи равон бо сафари корӣ ба Тоҷикистон меояд. Вазорати дифои Тоҷикистон гуфтааст, ки интизор меравад, оқои Шойгу бо Шералӣ Мирзо, вазири дифои Тоҷикистон, дидору гуфтугӯ намояд. Бархе расонаҳои русӣ қаблан навиштаанд, ки интизор меравад, ки Сергей Шойгу бо Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, низ дидору гуфтугӯ дошта бошад, аммо ин хабар то ба ҳол ба таври расмӣ таъид нашудааст. Ба навиштаи хабаргузориҳои русӣ, сафари вазири дифои Русия дар даҳаи севуми моҳи май сурат мегирад ва интизор меравад, таи ин дидору мулоқотҳо масъалаҳои марбут ба рушди ҳамкориҳои низомӣ ва фаннии ду кишвар мавриди баҳсу баррасӣ қарор бигиранд. Ба навиштаи манобеъ, Сергей Шойгу дар чорчӯбаи ин сафар ҳамчунин аз пойгоҳи низомии 201 Русия мустақар дар Тоҷикистон боздид хоҳад кард. Хабаргузориҳои давлатии Тоҷикистон бо такя ба Вазорати дифои кишвар хабари сафари Шойгу ба Душанберо таъид карданд. Душанбе ва Москав шарикони стратегӣ ҳастанд ва Тоҷикистон мизбони пойгоҳи низомии 201 Русия мебошад. Пойгоҳи 201 Русия дар Тоҷикистон бузургтарин воҳиди хушкигарди низомии он кишвар дар хориҷ аз он аст, ки дар гузашта гуфта мешуд, ҳудуди 7000 низомӣ дар он хидмат мекунад. Ин пойгоҳ то соли 2042 ҳақ дорад, ки дар Тоҷикистон бимонад. Имрӯз дар Украина президенти нави ин кишвар Владимир Зеленский савганди раёсати ҷумҳурӣ ёд намуда, расман ба иҷрои вазифаи худаш, ки президенти Украина аст, шурӯъ мекунад. Зеленский, 41сола, ки ҳаҷвнигори собиқ буда, дар як намоишномаи телевизионӣ нақши президентро бозидааст, дар даври дуввуми интихоботи президенти Украина раиси ҷумҳури кунунии Петро Порошенкоро шикаст дод. Маросими савгандёдкунӣ баъди тахминан 2 соат дар бинои парламент шурӯъ мешавад. Чанд рӯзи пеш аз ин маросим фраксияи ҳоким дар парламент фурӯ пошида, нақши Зеленскиро, ки мехост парламентро лағв намуда, интихоботи пешакӣ доир кунад, бо мушкил мувоҷеҳ намуд. 17 май сухангӯи раиси парламент Андрей Парубий эълон кард, ки эътилофи ҳоким фурӯ пошид. Ин иқдомро коршиносон ҳамчун як ҳилла барои ақиб партофтани лағви парламент меҳисобанд. Президенти мунтахаб Зеленский мегӯяд, парламенти кунунии Украина намояндаи мардум нест ва бояд лағв шавад. Хуб, бинандагони азиз, бори дигар дуруд мефиристам ба ҳамаи онҳое, ки ин лаҳзаҳо ба мо пайвастанд ва хабарҳои тозаро аз Озодӣ Видео, канали Радиои Озодӣ дар Ютуб тамошо доранд. Ва ман дар охири суҳбат барои шумо дар бораи қурби асъори хориҷӣ, аз ҷумла рубли русӣ, маълумот медиҳам ва умедворам, то охири суҳбат, ки чанд дақиқаи дигар давом мекунад, моро ҳамроҳ хоҳед буд. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, дар 3 моҳи аввали имсол беш аз 3000 оила аз ҳам пошидааст, ки баъзе аз онҳо навхонадорон ва баъзеи дигар соҳиби чанд кӯдак мебошанд. Дар идораи сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ё ЗАГС гуфтаанд, ин рақам дар муқоиса ба 3 моҳи аввали соли гузашта тақрибан 150 ҳолат зиёд ва нигаронкунанда аст. Мақомот сабабҳои талоқу ҷудошавии оилаҳоро ба зӯроварӣ, муҳоҷират ва дахолати тарафи севум медонанд. Коршиносон ҳам мегӯянд, зиндагии якҷояи чанд оила дар як ҳавлӣ, камбизоатӣ, издивоҷҳои бармаҳал, афзоиши таваққуи фарзандон аз чанд омилест, ки ба ҷудоӣ дар байни ҷуфтҳо мусоидат кардааст. Соли гузашта дар Тоҷикистон 8000 ҷуфт аз тариқи додгоҳ расман аз ҳам ҷудо шуданд. Бино ба як аксе, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шудааст, зоҳиран муштарии Агроинвестбонк, бонки гирифтори буҳрон, бо шиори ба кӯча баромада. Эътирози худро аз кори бонк баён доштааст. Дар шиори дасти як нафар аз он изҳори норозиятӣ шудааст, ки кормандони бонк ҳамоно музди баланд мегиранд, дар ҳоле ки гӯё 600 ҳисоби пиронсолон, модарон ва маъюбон баста буда, ба онҳо моҳи 50, 100 ва 300 сомонӣ медиҳанд. Ба эҳтимоли зиёд, дар ин навишта аз бахши бонки мазкур дар шаҳри Хуҷанд сухан меравад ва гуфта мешавад, дар он панҷ ҳисобдор, ҳар кадом бо моҳонаи 3000 сомонӣ, хазинадор 5000 сомонӣ кор мекунанд ва моҳонаи раҳбари бахш номаълум аст. Ҳувияти эътирозгар ки аст ва кай рух додани пикети якка маълум нест, вале акс рӯзи 18 май дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо шуд. Агроинвестбонк ҳамроҳ бо Тоҷик Содиротбонк яке аз ду бонки бузурги Тоҷикистон аст ва соли 2015 ба ин сӯ гирифтори мушкил мебошанд. Давлати Тоҷикистон барои наҷоти бонк 1 миллиарду 70 миллион сомонӣ кӯмак кардааст. Гуфта мешавад, бонкҳои мазкур ба сабаби додани вомҳои бузург ва мушкилситон ба ин ҳол афтодаанд. Муштариёни ин бонкҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ изҳори норозиятӣ мекунанд, вале бори аввал аст, ки дар ин робита пикети якка сурат гирифтааст. Додгоҳи низомии Душанбе фармондеҳи як ротаи Гвардияи миллии Тоҷикистонро барои сӯистифода аз мақом бештар аз 13 000 сомонӣ ҷарима кардааст. Додгоҳи мазкур рӯзи 16 май хабар дод, майор Алиакбар Назаров, командири ротаи ҳифз ва таъминоти қисми ҳарбии 0557, латукуби яке аз сарбозони ин воҳиди низомиро пинҳон доштааст ва барои фош нашудани қонуншиканӣ Самандар Қувватови маҷрӯҳро 10 рӯз ба хона ҷавоб додааст. Ба гуфтаи додгоҳ, Нуралишо Нажмиддинов, яке аз ҳамхидматони Самандар, рӯзи 23 март бе ҳеҷ сабаб ва бо ҳадафи худнамоӣ бо зарби мушт ҷоғи Самандарро мешиканад. Муфаттишон гуфтанд, Алиакбар Назаров, ки бояд аз ин қонуншиканӣ ба фармондеҳон хабар медод, ин корро накарда ва зоҳиран Самандар Қувватовро барои муолиҷа рухсатӣ додааст. Дар ҳукми додгоҳ, ки рӯзи 13 май содир карданд, гуфта нашудааст, ки сарбозе, ки Самандар Қувватовро озор додааст, чӣ ҷазо гирифт, аммо фармондеҳи ротаи Гвардияи миллӣ ҳаққи шикоят аз ҳукмро дорад ва аз ҳаққи ишғоли вазифа ҳам маҳрум нашудааст. Дар ҳукми додгоҳ гуфта нашудааст, ки оё майори Гвардияи миллӣ иттиҳомотро эътироф мекунад ё не. Ба Радиои Озодӣ муяссар нашуд назари Алиакбар Назаровро бигирад. Гуфта мешавад, дар Тоҷикистон масъалаи бадрафторӣ дар сафи нерӯҳои мусаллаҳ як масъалаи доғ боқӣ мемонад ва ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, фармондеҳон низ аксар вақт ин ҷиноятҳоро пинҳон медоранд ва ё нодида мегиранд. Ва, бинандагони азиз, дар ин фурсати барнома ман барои шумо қурби асъори хориҷиро мегӯям, ки барои имрӯз аз сӯи Бонки Миллӣ ба таври зайл муайян шудааст. 1 доллар 9 сомониву 43 дирам, 1 евро 10 сомониву 54 дирам ва 1000 рубли русӣ 146 сомонӣ арзиш дорад. Хуб, ташаккур мегӯям аз яку яки шумо барои ҳамроҳӣ ва умедворам, ки дар пахшҳои мустақими баъдӣ, ки дар бораи сархатҳо аст, аллакай тақрибан баъд аз 3 соат пешниҳоди шумо мешавад, моро ҳамроҳӣ хоҳед кард. Ҳамин гуна дар барномаи хабарӣ, ки имрӯз мавзӯи зиёде дорем, аз ҷумла мавзӯи рақами яки мо ошӯби ахир дар зиндони маъруфи Кирпичный дар шаҳри Ваҳдат мебошад, ки гуфта мешавад, қурбониро дар пай доштааст ҳам дар байни худи зиндонбонҳо ва ҳам дар байни маҳбусон. Ва ҳамкорони мо талош мекунанд, ки то барномаи хабарӣ тафсилоти бештари ин ҳодисаро ба саҳми шумо бирасонанд. Ва ҳамин гуна дирӯз мо аз шумораи зиёди шумо, бинандагони азиз, дар бораи пайдоиши як нав шапарак дар Тоҷикистон номаҳои зиёд, смсҳо ва аксу наворҳои зиёд дарёфт кардем, ки мехостед аз мо бипурсед, ки ин шапаракҳо аз куҷо ба Тоҷикистон омаданд ва то кадом андоза барои мардум зараровар ҳастанд ё хайр. Ва мо дар ин бора маълумот дорем ва кӯшиш мекунем, ки дар сархати хабарҳо ва дар барномаи хабарӣ барои шумо дар бораи ин шапаракҳо бештар маълумот бидиҳем ва чӣ гуна худро метавон аз онҳо эҳтиёт кард. Ва ҳамин гуна чанд хабари дигар низ ҳаст, ки ҳамкорони мо ҳоло дар бораи гирифтани тафсилоти он талош мекунанд. Ва фикр мекунам, ки шунидан ва дидани барномаи хабарӣ ва ҳамин гуна суҳбатҳои баъдӣ ба манфиати шумо хоҳад буд. Ва ташаккур мегӯем аз якояки дигар якояки шумо, бинандагони азиз, барои ҳамкорӣ ва ҳамчунин барои фиристодани хабар ва аксу видео, ки дар ихтиёри Радиои Озодӣ пайваста мегузоред. Ва мо низ талош мекунем, ки ба ин матолиби шумо таваҷҷӯҳ кунем ва бо шумо тамос бигирем. То суҳбатҳои баъдӣ, рӯзи хуб дошта бошед ва Худо нигаҳдоратон.